салом алейкум, бо шумо ҳастам. ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. зиёд ба ман саволҳо медодед оиди ягон навигариҳое ки имрӯзу фарду ва чӣ навигариҳо оиди яъне ки муҳоҷирон аст ё ки ҳамватаноне ки мехоҳанд ба Русия оянд ё донишҷӯён. зиёд саволҳо ба ман медодед. ман имрӯз ба маълумоти шумо мерасонам ки Қоҳир Расулзода, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, имрӯз сафари Москав карданд. айни ҳол дар шаҳри Москав қарор доранд ва дар ҷаласаи байни ҳукуматӣ байни Русия ва Тоҷикистон имрӯз ва фардо иштирок мекунанд ва ҳаминро гуфтаниам ки дар ин ҷаласа байни ҳукуматӣ масъалаҳои ҳамин парвозҳои байни давлати Тоҷикистон ва Русия баррасӣ мешаванд ва ғайри ин масъалаи донишҷӯён дида мешавад, яъне донишҷӯёне ки дар Федератсияи Русия таҳсил мекарданд, айни ҳол бо сабаби пандемия дар Тоҷикистонанд ва мушкилӣ доранд, омада наметавонанд ва масъалаи ҷойҳои корӣ нисбати ҳамватаноне ки айни ҳол дар Тоҷикистонанд ва мехоҳанд ки ба Русия омада кор ва фаъолият кунанд, ин масъала ҳам дида баромада мешавад ва умед дорем ки як навигари хубе ба мо мерасад рӯзҳои оянд ва ҳамватанони мо ранги солҳои пештар омада дар Русия кор ва зиндагонӣ мекунанд. ғайри ин ҳаминро гуфтаниам ки диаспораҳои тоҷик, раисони тоҷиконе ки дар тамоми вилоятҳо шаҳрҳои Русия ҳастед, ба ҳамаи шумо маълум аст ки сарвазир омадааст ва имрӯз фардо дар ҷаласа иштирок дорад. ғайри ин шумо агар рӯйхат дар даст доред оиди ҳамон нафароне ки муҳтоҷи кор ҳастанд, марҳамат рӯйхати худро метавонед пешниҳод кунед ба Минтруди Федератсияи Русия ва ё ки ба ҳамин сарвазир пешниҳод кунед. мумкин ки ҳамин дар вақти ҳамин баррасии масъалаҳо тезтар ҳамон нафароне ки агар дар рӯйхат бошанд, яъне муҳтоҷи ҷойи кор бошанд, тезтар ҳамин масъалаҳо баррасӣ карда шаванд. ва ғайри ин ба маълумоти шумо расонданиам ки МВД Русия, яъне ки вазорати корҳои дохилии Русия шуъбаи шиноснома ва визадиҳиро дар Тоҷикистон ба наздикӣ мекушояд. яъне ин шуъба кораш аз чӣ иборат аст? ин шуъба чӣ хеле ки ба Русия меоед, патент ҳуҷҷат месупоред, интизор мешавед 15-20 рӯз, ан ҳамин шуъбае ки рӯзҳои наздик, моҳҳои наздик дар Тоҷикистон кушода мешавад, кораш аз ҳамин иборат аст. дар худи ҳам Тоҷикистон ҳуҷҷатҳои шуморо қабул мекунанд, месанҷанд, мебинанд. агар омадани шумо ба Русия манъ бошад, ба шумо мефаҳмонанд ба кадом сабаб омадани шумо манъ шудааст ва ғайри ин агар омадани шумо мумкин бошад ҳуҷҷатҳои шуморо мегиранд барои гирифтани патент ё разрешение на работа. ҳамаи ҳуҷҷатҳои шуморо мегиранд ва шумо сафар ба Русия мекунед ва омада дар Русия муддати 3 рӯз 4 рӯз соҳиби патент мешавед. ранги солҳои пештара интизор намешавед 15-20 рӯз. барои ҳамин дар назар аст ки ин шуъба ҳарчи тезтар дар Тоҷикистон кушода мешавад ва ин як сабукие ба ҳамватанон аст ки сари вақт дар ҳамон ватан мефаҳманд ки вуруди онҳо ба Русия манъ аст ё нест, ё манъ бошад бо кадом сабаб манъ аст. агар ки саволҳо бошад, марҳамат дар поёни видео нависед, ман ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. агар ки нафароне хоҳед ки навигариҳоро сари вақт огаҳ шавед, подписат кунед, лайк монед, класс монед, то ки дигар ҳамватанон низ видеоҳои моро бинанду истифода баранд. дар амони худованд бошед. бо шумо буд ҳуқуқшинос Ширин Ибронова.